салом дӯстони азиз, манам бо шумо муҳаммад гаиров ва дирӯз боз як даври навбатии бозиҳои лигаи чемпионҳо баргузор шуд. Мисли ҳамеша бозиҳои асосӣ ва ҷолибтаринро дар канали YouTube таҳлил мекунем, аммо дигар бозиҳоро дар канали Телеграми ман муҳокима хоҳем кард. Ҳатман ба Телеграм ҳамроҳ шавед. Онҷо шумо на танҳо метавонед фикрҳо ва хабарҳои маро бинед, балки ҳамаи бозиҳои каналро пахши мустақим тамошо кунед. Бо сифати хуб ҳамзамон бо ман ва дигар мухлисон суҳбат кунед, фикрҳои худро иваз намоед ва баҳс кунед, мисли дар варзишгоҳ. Ссилка ба канали Телеграм дар комментария ва дар описанияи ин видео гузошта шудааст. Ҳамроҳ шавед, ҳамааш ҷолиб мешавад. Бавария ҳоло танҳо як дастаи қавӣ нест, ин дастае аст ки воқеан метавонад ҷоми лигаи чемпионҳоро ба даст орад. Имрӯз ҳама бештар аз Арсенал ва ПСЖ ҳарф мезананд, вале бисёриҳо фаромӯш карданд ки Бавария дар ин мавсим ҳамаи 12 бозии худро бурдааст. Ҳамаашро ва бо ҳисоби калон 4-0, 5-1, 6-0. Ин ҳамон Баварияи шинос аст ки боз ба сатҳи баланди худ баргаштааст. Зери роҳбарии Винсент Компани Бавария ҳоло аз зеботарин ва пурқувваттарин футбол дар ҷаҳон нишон медиҳад. Агар росташро бигӯям, шояд дар айни ҳол беҳтарин бошад. Онҳо бо суръати баланд, ҳаракати зиёд ва ҳамоҳангии комил бозӣ мекунанд. Дастаро тамошо кун, ҳамаи чиз дақиқ ва ҳисобшуда аст. Ҳамла, дифоъ, идоракунии хатти миёна. Ин даста танҳо ғалаба намекунад, онҳо рақибонро мешикананд ва аз аввал нишон медиҳанд ки сатҳи онҳо аз дигарон баландтар аст. Бозингари асосӣ албатта кист? Харри Кейн. Ӯ дар ҳар як бозӣ ё гол мезанад, ё пас медиҳад, ё ҳамла месозад. Ӯ дигар танҳо ҳамлагар нест, мисли бозингари маркази майдон бозӣ мекунад. Ҳам ташкил медиҳад, ҳам роҳбар аст, ҳам худаш низ гол мезанад. Кейн дар ин мавсим дар чунин ҳолати хуб қарор дорад ки ҳақиқатан ҳам метавонад довталабӣ туби тиллоӣ шавад. Дар флангҳо низ ҳамаи чиз кор мекунад. Масалан, Карл ки чанде пеш як голи аҷиб зад, чунин голи зебо на ҳама мебинад. Ӯ комилан ба системаи Компани мувофиқ аст. Аз захира низ кӯмак меояд, Ҷексон меояд ва ба бозӣ нерӯ мебахшад. Ин нишон медиҳад ки Бавария аз якчанд бозингари асосӣ вобаста нест. Даста ҳамоҳанг ва мукаммал аст. Ҳар як бозингар медонад ки чӣ кор кунад. Дар дифоъ ҳам вазъият беҳтар шудааст. Ҳимоя қавӣ ва боэътимод аст ва даста дигар мисли пештар хатоҳои зиёд намекунад. Онҳо боз ҳамон оромии худро пайдо карданд. Винсент Компани бошад аллакай рекорд гузоштааст. Чӣ гуна рекорд бародарон? Аввалин мураббии таърихи Бундеслига шуд ки 9 бозии аввалро пай дар пай бурд. Барои чунин лигае ки Бавария солҳои зиёд дар он ғолиб меояд, ин натиҷа хеле бузург аст. Ин нишон медиҳад ки мураббӣ ба даста зуд мутобиқ шудааст ва системааш хуб кор мекунад. Аз ҳамин сабаб бародарон, вақте ки ҳама дар бораи Арсенал ё ПСЖ ҳарф мезананд, набояд Баварияро фаромӯш кард. Ин даста ҳоло метавонад рақиби асосӣ барои ҳамаи клубҳои аврупоӣ бошад. Бо чунин ҳамлаи пурқувват, интизоми дақиқ ва бозии устувор, онҳо метавонанд барои ҳар як унвон мубориза баранд. Ин ҳамон Баварияи воқеист, дастаи ором, тез, беэҳсос, вале хатарнок, ва эҳсос мешавад ки онҳо боз ба сатҳи олӣ баргаштанд. Агар ҳамин шакли бозӣ идома ёбад, ҳайрон нашавед ки маҳз ҳамин Бавария дар охири мавсим чемпиони футболи Аврупо шавад. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, баъди Лигаи Чемпионҳо албатта ки Лигаи Аврупо ва Лигаи Конференсия мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин депозити худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дӯстон, Челси ҳоло ҳамаро ба ҳайрат меорад. Дастае ки то чанд ҳафта пеш ҳама мегуфтанд дар буҳрони ҷиддӣ аст, ногаҳон дар ду бозӣ 8 гол мезанад ва инро бо ҳайате мекунад ки асосан аз бозингарони ҷавон иборат аст. Ин дигар тасодуф нест. Даста ниҳоят системаи худро ёфт. Ҳар як кас медонад ки чӣ вазифа дорад. Бубинед ки чӣ қадар осебҳо доранд, вале боз ҳам натиҷа меоранд. Марезка ки қаблан барои таҷрибаҳои зиёд танқид мешуд, акнун нишон медиҳад ки барои ҳар як бозӣ нақша дорад. Ӯ ҳаятро иваз мекунад, вале тарзи бозӣ ҳамон аст. Фишори баланд, ҳаракати зуд ва ҳуҷуми хатарнок. Ва натиҷа 5-1. Ин на танҳо пирӯзӣ, балки нишондиҳандаи он аст ки Челси боз ба сатҳи худ оҳиста-оҳиста баргашта истодааст. Бале, рақиб корти сурх гирифт ва ин ба даста кӯмак кард, вале маҳз фишори Челси сабаби ин хатогӣ шуд. Ин нишон медиҳад ки даста боз қавӣ шудааст ва метавонад бозиро зери назорат гирад. Дар ҳаят бошад бозингарони ҷавон худро нишон медиҳанд. Марг гӯӣ ҷавонест ки
дишаб дар маркази ҳамла хуб бозӣ кард. Кайседо дар нақши муҳофизи рост буд ва боз голи зебо зад. Ба назар мерасад ки ӯ танҳо голҳои зур зада метавонад, ҳамааш ё аз дур ё бо зарбаи сахт. Аммо аз ҳама муҳим он аст ки ӯ ҳамзамон яке аз беҳтарин бозингарони миёнаи дифоъ аст, яъне опорник. ӯ тӯбро мегирад, мепартояд, ҳамла оғоз мекунад ва худаш ҳам метавонад ба дарвоза зарба занад. Аз дигарон бошад Эставан бисёр хуб буд. Ба ҷуз аз пеналти ӯ бозам нишон дод ки ба ҳайати асосӣ сазовор аст. ӯ ором, боваринок ва бо техникаи қавӣ боз мекунад. Агар мураббӣ ба ӯ бештар имконият диҳад, ин бозингар метавонад яке аз муҳимтарин бозингарони Челси шавад. Аз ҳама ҷолиб он аст ки Мареска ҳар дафъа ҳаятро дигар мекунад, вале тарзи бозӣ ҳамон мемонад. Бар зидди Ноттингем як ҳаят, муқобили Аякс дигар, вале система кор мекунад. Ин маънои онро дорад ки мураббӣ равшан медонад ки чӣ мехоҳад ва даста ӯро дуруст мефаҳмад. Ҳоло Челси ниҳоят калонсолона боз мекунад. Дар 3 бозии охир 3 ғалаба ва 10 гол. Пас аз шикаст аз Бавария дар бозии аввалини Лигаи Чемпионҳо, онҳо 2 пирӯзии навбатӣ гирифтанд ва боз ба худбоварӣ баргаштанд. Имрӯз Челси боз рӯҳия дорад, бозӣ дорад, сам дорад. ҷавонон бидуни тарс бозӣ мекунанд ва мураббӣ низ қарорҳои ҷасурона қабул мекунад. Агар ҳамин тавр идома диҳанд, на танҳо аз гурӯҳ мебароянд, балки боз дар Аврупо ҷиддӣ рақобат мекунанд. ҳоло як чиз равшан аст дӯстон, Челси баргашта истодааст, оҳиста вале бо қадамҳои устувор. Арне Слот иштибоҳе кард ки барои дастаи мисли Ливерпул бахшиданаш осон нест. Ғалаба бар Айнтрахт албатта натиҷаи хуб аст, вале он наметавонад нишон диҳад ки мушкилот дигар вуҷуд надорад. Пас аз шикаст аз Манчестер Юнайтед дар Энфилд, даста бозам бояд бисёр чизҳоро ислоҳ кунад. Он вақт бозӣ бетартиб буд, беназорат ва бенақша. Як пирӯзӣ ҳоло ҳеҷ чизро ҳал намекунад. Масъалаи асосии интихоби ҳаят аст. Экитеке ҳоло яке аз беҳтарин ҳамлагарон дар ин система аст. ӯ хуб ҳаракат мекунад, бо баданаш рақибро нигоҳ медорад, барои дигарон фазо мекушад ва худаш ҳам ҳамеша барои гол хатарнок аст. Аз ҳамин сабаб ду бозӣ пай дар пай ӯро дар захира нигоҳ доштан хато буд. Вақте ки ҳамлагар дар чунин ҳолати хуб аст, ӯ бояд дар ҳайати асосӣ бошад, на дар захира. Дар мавриди Вирц ӯ ниҳоят дар ҷои дуруст бозӣ мекунад. Вақте наздиктар ба марказ аст, озодтар аст, бештар тӯб мегирад ва бозиро идора мекунад. Ҳамин тағйирот нишон дод ки агар бозингарро дар ҷои мувофиқаш гузорӣ, томи даста беҳтар мешавад. Салоҳ ҳамоно як бозингари калидӣ аст, вале баъзан бисёр кӯшиш мекунад ки ҳамаи чизро танҳо худаш ҳал кунад. Баъзан як паси оддӣ кофист, то аз вазъият беҳтарин натиҷа барояд. Дар дастае ки бозии даставӣ муҳим аст, ин гуна қарорҳо бояд оқилона қабул шаванд. ҳоло як нуқтаи муҳим, стандартҳо. Солҳои зиёд Ливерпул бештар ба суръат ва фишор такя мекард, вале акнун тӯбҳои стандартӣ нақши калон мегиранд. Ду голи охир аз зарбаи кунҷӣ ба даст омаданд. Ван Дайк ва Конате кори хуб карданд. Дар ҳаят бозингарони баландқад зиёданд. Гакпо, Экитеке, Собослай, ҳамаи онҳо метавонанд дар ҳаво ғолиб шаванд. Аз ҳамин сабаб ба машқҳои тӯбҳои стандартӣ бояд ҷиддӣ муносибат кард, зеро бисёр дастаҳо алайҳи Ливерпул бо дифои зич бозӣ мекунанд ва стандартҳо ягона роҳи кушодани чунин дифоанд. Дар хатти миёна Ҷонс ва Собослай нишон доданд ки метавонанд бозиро идора кунанд. Ҷонс на ҳамеша устувор аст, вале вақте ки даста хуб тӯбро нигоҳ медорад, ӯ беҳтарин сифатҳояшро нишон медиҳад. Агар Гравенберг баргардад, бозии хатти миёна бозам қавитар мешавад. Фримпонг мутаассифона осеб дид, вале Робертсон дар фланги чап хеле хуб бозӣ кард. ӯ дар голи аввал нақши муҳим дошт, пеш рафт, ба мавқеи дуруст баромад ва паси дақиқ дод. Экитеке бошад, боз як бори дигар нишон дод ки ҳамлагари ҳақиқист. ӯ ҳисси дурусти дарвозаро дорад, ором аст ва дар лаҳзаҳои муҳим хунсардона амал мекунад. ӯ на танҳо бозингари умедбахш, балки аллакай яке аз беҳтарин ҳамлагарон дар футболи Аврупо аст. Ин ғалаба барои Ливерпул дӯстон муҳим аст, вале набояд пинҳон кунад ки мушкилот ҳанӯз ҳастанд. Даста 5 бозии пай дар пай аввалин шуда гол мехӯрад ва ин мушкилии ҷиддист. Ин маънои онро дорад ки диққат дар оғози бозӣ кам аст. Арне Слот инро ҳал накунад, чунин ҳолатҳо боз такрор мешаванд. Аммо як чиз равшан аст, даста тадриҷан ба худбоварӣ бармегардад. Ливерпул боз зиндатар бозӣ мекунад, вале барои устуворӣ ҳоло ҳам лозим аст ҳаяти доимӣ дошта бошад, ба стандартҳо бештар диққат диҳад ва дар дақиқаҳои аввал бо ҳушёрии бештар бозӣ кунад. Танҳо пас аз ин мешавад гуфт ки даста омодаи мубориза барои натиҷаҳои
калон аст. Реал Мадрид пеш аз Эл-Классико дар ҳолате нест ки аз зуб боварӣ дошта бошед. Ду бозии охир бо Хетафе ва Ювентус нишон доданд ки даста ҳоло он қадар қавӣ бозӣ намекунад. Ҳа, натиҷаҳо ҳастанд, хол мегиранд, вале худи бозӣ дигар ба он Реале ки ҳама мешиносанд монанд нест. Дар бозӣ бо Хетафе танҳо пас аз он ки рақиб корти сурх гирифт, Реал тавонист бозиро идора кунад. То он лаҳза даста фишор намеовард, ҳаракат кам буд ва ҳис мешуд ки ба бозӣ назорат надоранд. Баъд бозии дигар муқобили Ювентус ки 7 бозӣ пай дар пай набурда буд, вале ҳатто бар зидди чунин рақиб Реал бо боварӣ бозӣ накард. Дарвозабони Ювентус Де Григорио воқеан хуб бозӣ кард, чанд маротиба дастаашро наҷот дод, вале Реал Мадрид дастаи бузург аст ки бояд чунин монеаҳоро шиканад. Ҳамлаҳо буданд, аммо сатҳи бозӣ паст буд. Дар қисми аввал даста ором бозӣ мекард, ҳаракат кам буд, хатоҳо зиёд. Ин дигар ҳамон Реале нест ки барои ҷоми Лигаи Чемпионҳо мубориза барад. Вақте ки беҳтарин бозингарони майдон Куртуа ва Милитао мешаванд, фаҳмидан осон аст ки мушкилӣ вуҷуд дорад. Зеро агар ҳатто муқобили Ювентуси заиф хатти дифоъ беҳтарин бошад, пас бар зидди Барселона бо ҳамлагарони тез чӣ мешавад? Саволи муҳим ҳамин аст: оё Реал омодаи Эл-Классико ҳаст ё ин ки не? Аз ҷиҳати натиҷа ҳама хуб аст. Онҳо танҳо як шикаст аз Атлетико доранд. Холҳои зиёд гирифтанд ва дар ҷадвал дар ҷои аввал ҳастанд. Аммо аз ҷиҳати бозӣ чизе намерасад. Бо вуҷуди ин, бояд кори хуби Хаби Алонсо низ қайд шавад. Даста тавозунро нигоҳ медорад ва ҳатто вақте дар формаи беҳтарин нест, ғалабаро мегирад. Гол дар ин бозӣ аз маҳорати шахсии бозингарон пайдо шуд. Винисиус хатар сохт, ба дарвоза зад, тӯб ба штанга бархӯрд ва Беллингем дар ҷои дуруст буд ки тӯбро ба дарвоза равон кунад. Ин тасодуф нест. Беллингем ҳисси ҷойгиршавӣ беҳтарин дорад. Баъзеҳо мегӯянд ки ӯ танҳо голҳои осон мезанад, вале дар ҳақиқат ин хират ва ҳисси дуруст аст, чизе ки на ҳар як ҳамлагар дорад. Аз ин рӯ гуфтан мумкин нест ки Реал баъд бозӣ кард. Не, фақат аз чунин даста интизори бештар доранд. Барои Реал танҳо ғалаба кофӣ нест, бояд бовар бахшад, бояд бо шево ва қавӣ бозӣ кунанд. Ҳоло то Эл-Классико ҳамин ҳисси боварӣ кам аст. Барселона бошад пас аз ғалабаи 6-1 рӯҳбаланд аст, вале онҳо ҳам бекамбудӣ нестанд. Барои ҳамин Эл-Классико ин дафъа метавонад санҷиши ҳақиқӣ бошад ки кадом даста воқеан омода аст ва ки танҳо зоҳиран қавӣ менамояд. Реал Мадрид ҳанӯз дастаи пуртаҷриба ва пурқувват аст, вале агар мехоҳад на танҳо ғолиб шавад, балки ҳама бовар кунанд ки онҳо беҳтаринанд, бояд суръат ва устувории худро зиёдтар кунад. Танҳо ҳамин тавр метавон боз ҳам ба ҳамон сатҳи Реали ҳақиқӣ баргашт ки тамоми Аврупоро мағлуб мекард. Ба ҳамин тамом, боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.